мо буридани арчаҳояман кардем. мо ба ҳазор алам арчая парвариш мекунем, мешинонем барои он не ки мо бурему як рӯзба ё як рӯзба тақдири ин дарахти озода ҳал кунем. ин як. дуюм, мо ман кардем харидорӣ карда гузоштани арчаҳои сунъира ба хотири он ки аз волидайн маблағ ҷамъоварӣ нашавад дар мактабҳо. аммо арчаҳое ки доштанд иҷозат додагӣ аст ки монанд. мо шабнишиниҳои дабдабанока ман кардем, мо хароҷотҳои беҳудая ман кардем. рӯзноманигорои муҳтарам, дар доираи қонуни танзими расму оинҳо мо дар қаҳвахонаҳо нишастана, дар ресторанҳо нишастана ман кардем. мо маҳфилҳои фарҳангиро иҷозат додем, маҳфилҳои солинавиро иҷозат додем, баровардани рӯзномаҳои девориро иҷозат додем, рақсу суруду шерхонии чизоро мо пурра иҷозат додем, баргузорам гардид. ин як тарафи масъала. дуюм тарафи масъала, арчаи солинавӣ, иди солинавӣ аслан иди хонаводагӣ аст, иди корхонаҳо нест. аз замони шӯравӣ ба мо мерос мондааст ки дар корхонаҳо ташкилиҳои бадабдабаву майнӯшию дигар. ин хотиротон бошад. мо ҳамина фақат дар доираи қонуни танзими расму оинҳо ман кардаем. мо арчаи солинавиро ман накардем. мо то ҳоло намефаҳмем барои чӣ рӯзномаи пайк ҳатто як вазири салафӣ зиёд шуд гуфта мақолаам чоп кардааст. ин кор барои он карда шуд ки аз маблағ ҷамъкунии беҳуда ҷилавгирӣ кунем, аз буридани дарахтакони сабзе ки шинондаему оно бисёр зебо ҳастанд, дарахтои санабат ҷилавгирӣ кунем. аз солинава мо ман накардем таҷлили солинава, на дар оилаҳо дар мактаб.